امروز 4 январ است و امروز با شما نگاهی میاندازیم به تحولات تاجیکستان و جهان. شعله گلخوجه هستم. سلام. امروز در برنامه شرکتی ҳавоии узбекистон мехоҳад парвозҳо аз самарқанду бухоро ба душанбе барқарор шавад. тоҷикистон бар сари ин пешниҳод мулоҳиза дорад. дилноза Каримова аз мардуми тоҷикистон ки то лаҳзаи охирин барои наҷоти фарзандаш кӯмак намуданд миннатдор аст. ин овозхон мегӯяд марги писар барояш дарси зиндагӣ ва имтиҳони модарӣ шуд. марди бузург тарбия кардам. бигзор ки умраш кӯтоҳ бошад, ҳам ман фахр мекунам ва шукр мекунам ки ҳама хел фарзанд дидам. дар орзуи барф сокинони тоҷикистонро гармии зимистони имсола нигарон кардааст, вале обу ҳавошиносон мегӯянд рӯзҳои оянда ҳаво сардтар мешавад. эҳтимолияти аз меъёри муқаррари 1 дараҷа хунук омадани ҳарорати ҳаво дар як қатор ноҳияҳои ҷумҳурӣ пешгӯӣ карда мешавад ва эҳтимолияти боридани барфҳои пай дар пай эҳтимолияти дар моҳи феврал дорад. узбекистон мехоҳад парвозҳо миёни шаҳрҳои самарқанду бухоро ба шаҳри душанберо барқарор кунад. дар ин бора хабаргузории Азия плюс бо такя ба як манбааш дар ҳукумати тоҷикистон хабар дод. тоҷикистон ин пешниҳоди ҳамсоя кишварро баррасӣ дорад ва дар ин робита тасмим хоҳад гирифт. зимнан пас аз 25 соли танаффус баҳори соли гузашта нахустин парвозҳо миёни душанбеву тошканд анҷом шуд. парвозҳо ҳафтаи як дафъа аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Узбекистон сурат мегирад. марги диёрбек аминҷонови 5 сола модари ӯ овозхони шинохтаи тоҷик Дилноза Каримоваро дар суг нишонд. наздики 3 моҳ барои наҷоти диёрбек ки гирифтори саратони боғум буд, пизишкон дар Бишкек талош карданд, аммо рӯзи 31 декабр қалби диёрбек аз тапидан боз монд. Дилноза дар суҳбат бо радиоозодӣ гуфт беморӣ ва марги писари хурдсолаш ба ӯ меҳру шафқат ва эҳсоси ҳамдардиро омӯхтааст. вақте ки сураташа дар интернет медид хурзан мешуд ки аяҷон ҳамин суратҳои мана ҳама ҳозир дисод ҳастам, ҳама дисод бачам, ҳама мана мешиносад, аллакай ҳама аллакай мешиносад. бисёр хурсанд шудам мешиштива. диёрбеки 5 соларо беморӣ дар интернет машҳур кард. саратони бофтаҳо як дарди бедармон ки фарзанди овозхони шинохтаро аз охири соли гузашта бисёр азоб дод. хаста шудагӣ буд бачам. шабо гира мекард, ҷонаш дард мекард. ман ҳар яки дарди ӯро дар худам ҳис мекардам. аз ҳама вазминаш ин ки ман дар пешаш буда аз дастам ҳеч намеомад ки барои бачам кӯмак кунам. барои муолиҷаи диёрбек ҳама корро карданд, ба қирғизистону ҳинд бурданд, аммо саратон ҷигарбанди Дилнозаро шаби 31 декабр аз ӯ гирифт. ҳоло фақат аксаш барои модар ёдгор мондааст. аксҳои дигараш дар интернет мечарханд ва ёдгоре аз хайрхоҳии мардум аст ки барои муолиҷаи диёрбек кӯмак карданд. овозхонҳои тоҷик низ мехостанд бо ташкили консерт пул ҷамъ биёранд, вале хабари шум шуниданд. барои таскини модари дилреш дар васфи писараш марсияҳо ҳам навиштаанд. زندگی در نگاه خسته من بعد از این یک سراب خواهد ماند. آه من به تو سخت میترسم، خیز پیشم بیا چرا رفتی؟ در غروب سیاه دلتنگی ناگهان از میان ما رفتی. диёрбек рафт, аммо шояд дар зинда мондани кӯдаки дигаре кӯмак кунад. ҳоло пули консерти хайрияро ки овозхонҳо мехостанд харҷи муолиҷаи фарзанди ғӯрамарги Дилноз кунанд, мехоҳанд барои табобати духтараки дигаре гирифтори саратон бифиристанд. дуои Дилноз ҳам дар ҳаққи ин духтар асту тамоми кӯдакони дигар дар тоҷикистон. ҳеҷ ягон фарзанди ягон миллат, фарзанди ягон модару падарҳо лои пош ба хас надарод. ман аз тамоми мардуми тоҷикистон миннат дорам барои дастгирӣ, барои дуоҳо, барои меҳру муҳаббат, барои ин қадар таваҷҷӯҳи зиёд. суҳбати муфассали Дилноза Каримова дар сомонаи мо cw.ozodi.org қобили дарёфт аст ва хабари баъдии мо низ ба вилояти Суғд рабт мегирад.
дар пайи анҷоми имтиҳони солонаи имомхатибони масҷидҳои ҷомеаи Тоҷикистон ки аз ҷониби комиссияи кумитаи дин ва шӯрои уламо анҷом шуд, аз 265 имомхатиб 10 нафар аз мақомҳояшон барканор шуданд. Мақомот ҳанӯз шумораи дақиқи барканоршудаҳоро нашр намекунад ва Олимназар Файзиев то моҳи пеш имомхатиби масҷиди ҷомеаи деҳаи ёрии Панҷакент буд ва дар пайи санҷиши ахир ӯро дар вазифаи имоматиаш ки 25 сол иҷро мекард тасдиқ накарданд. Олимназар Файзиев мегӯяд бо вуҷуди посух доданаш ба ҳамаи суолҳо аъзои комиссия барои надоштани маълумоти олӣ ва саривақт дуруст накардани таҳоратхонаи муосир дар масҷиди деҳа ӯро аз имоматии масҷид барканор карданд. рӯ ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. Дар ҳоле ки эътирозҳои мардуми Эрон беш аз як ҳафта ба ин сӯ идома доранд, Эрон Амрикоро ба дахолат дар умури дохилии ҷумҳурии исломӣ муттаҳам кард. рӯзи чоршанбе дар паёме ба шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид сафири Эрон Ғуломалӣ Хусрав иброз доштааст, ки Амрико зери шиори дастгирӣ аз эътирозҳои пароканда дахолат ба умури дохилии Эронро раҳандозӣ кардааст. Ахиран президенти Амрико Дональд Трамп дар шабакаи Твиттер чанд дафъа таъкид кард, ки ба эътирозҳои мардумии Эрон ки ҳадаф аз он барканор шудани ҳукумати фосид мебошад эҳтиром қоил аст. ҳамкорам Тоири Сафар аз Марду Соғом, мудири минтақавии радиои озодӣ дар бораи дурнамои эътирозҳо дар Эрон суол кард. وزارت امور خارجه آمریکا در این 2 روز اخیر اعلام کرده که در گفتگوهایی هست با کشورهای اروپایی که اگر حکومت ایران به روند سرکوب مردم ادامه بده تحریم‌های جدیدی برقرار بشه ضد ایران. این موضوع تحریم‌های جدید تنها زاویه مسئله است که میتونه فشار بیاره روی حکومت ایران. از تنها چیزی که حاکمان ایران میترسند اینه که تحریم‌های جدید برقرار بشه و وضع اقتصادی بدی که درست کردن در کشور بدتر بشه. میتوان پیش بینی کرد که آینده چی خواهد شد؟ سرکوبی اعتراضگران شدت میگیرد و یا مقامات ایران با نظر داشت این تظاهرات بی سابقه سیاست خود را شاید اندکی تغییر میدهند؟ من فکر می‌کنم که حکومت همچنان که در سال 2009 عمل کرد ترجیح میده که معترضین و مردم خسته بشن و اگر کم کم اعتراضات کمتر بشه ادعا کنند که این یک عده اغتشاشگر بودند، مردم نبودند، اکثریت مردم راضی هستند و بعد از اون یک چند اعلامیه بدند که ما این برنامه ها را داریم، این کمک ها را می کنیم، وانمود کنند که صدای مردم را شنیدند و به صدای مردم پاسخ مثبت دادند. این امید حکومته که این اتفاق بیفته. اگر تظاهرات ادامه پیدا میکنند یا نمیکنند این خیلی مشکله. از حالا بگیم تا چه اندازه این تظاهرات بزرگتر میشه، گسترده تر میشه، نمیشه از حالا پیش بینی کرد و آیا این به سرنگونی حکومت می انجامه یا نه، این هم خیلی زوده و نمیتوان گفت. ولی باید در نظر بگیریم که اپوزیسیون سازماندهی شده‌ای وجود نداره. احزابی نیستند که این اعتراضات را اداره کنند، هدایت کنند، وجود نداره. این واقعا مردمیه. این هم خوبی خودش را داره و هم ضعف خودش را داره و ضعفش اینه که حکومت که تمام ارگانهای قدرت دستشه، نیروهای نظامی عظیم دستشه، بتونه در طی یک مدتی راهی پیدا کنه و از این اوضاع مشکلی که داره خودش رو بیرون بیاره. شکل کاملی صحبت با مردو سقم در وبسایت رادیو آزادی و در آزادی ویدیو یوتیوب گذاشته شده است. دیروز در یک مصاحبه ویژه خبرنگاری صدای آمریکا گریتا وان سوسترن از هربرت مکماستر یاوری پرزیدنت آمریکا در امور مربوط با امنیت ملی پرسید که سبب تغییر استراتژی آمریکا در نسبت ایران چیست.
استراتژی ایران از خط مشی سالهای گذشته فرق داشته. شهادت مقاومت بر رفتار زیان‌آور ایران و بستن امکان تامین مالی این دیکتاتور است که سرمایه‌اش را برای ناآرام کردن خاورمیانه و به طور دائمی نگهداری خشونت و اذیت مردم در این گوشه عالم صرف می‌کند. дар аввалин паёми твиттери соли равон президенти амрико ба покистон ҳам ишора карда иброз дошт ки кӯмак ба ин кишварон мутаваққиф мекунад, зеро иқдомҳои исломобод дар мубориза бо терроризм кофӣ нестанд. Грета ван Сустерен аз Ҳерберт Макмастер хоҳиш кард дар ин бора тафсилот бидиҳад. نگران کننده آن است که با پشتیبانی انتخابی و تقدیم پناهگاه و پایگاه‌ها به گروه‌های شبیه طالبان و شبکه حقانی که در بعضی گوشه‌های پاکستان و افغانستان ضرر می‌آورند، حکومت پاکستان ضد مردمش عمل می‌کند. дар идомаи суҳбат Макмастер ба хати маши Русия ва Кореяи Шимолӣ низ дахл кард ки бо ҷузъиёти он метавонед дар сомонаи мо шинос шавед. бармегардем ба Тоҷикистон. гармии ғайриинтизор дар зимистони имсола на танҳо кишоварзон, балки сокинони оддиро низ дар Тоҷикистон нигарон кардааст. ҳарчанд обу ҳавошиносон нисбатан сартар шудани ҳаво дар рӯзҳои ояндаро пешгӯӣ мекунанд, вале мусоҳибон ба радио озодӣ гуфтанд ки аллакай паёмади бади тағйири иқлимро эҳсос намудаанд. гузориши Шодмони Ятимро тамошо мекунем. як сол пеш дар ин вақт мардум аз бориши зиёди барф ва сардии шадид суҳбат мекарданд. вале ҳоло дар бештар аз манотиқи Тоҷикистон ҳароратсанҷҳо то 20 дараҷа гарм нишон медиҳанд. ин мавсими зимистон танҳо дар баландкӯҳҳо барф борид. одамони касбу кори гуногун ин ҳолатро риққатовар медонанд ва мегӯянд паёмади хуб надорад. аз як сӯ бемориҳои мухталиф назири зуком зиёд шавад, аз сӯи дигар барои зироатпарварон мавсими хуберо ба дунбол надорад. ҳангоми набурдани барфҳои мавсимӣ зироатҳо ва дарахтони мевадиҳанда аз ҳар гуна касалиҳо ё ҳашаротҳое ки зараровар ҳастанд онҳо нест намешаванд ва ин боиси ба паст шудан ё нест шудани сифати зироатҳо ва дарахтони мевадиҳанда мегардад. ҳавошиносон ҳар лаҳза аз таҷаммӯи абрҳо мехоҳанд ба қавле аз хабари барфу борон даҳон ширин кунанд, вале дар они воҳид абрҳо пароканда мешаванд. гардиши сардӣ ҳам аз Атлантика ки умдатан бо худ барфу борон меорад, ба наздикӣ то ба Тоҷикистон расиданӣ нест. бо вуҷуди он ки дар нимаи аввали моҳи январ дар водиҳо борону дар баландкӯҳҳо барф пешгӯӣ мешавад, эҳтимол сокинон барфи бо ҳузури дилро дар моҳи оянда бинанд. ва асосан аз рӯи пешгӯи пешакии мо танҳо дар моҳи феврал эҳтимолияти аз меъёри муқаррари 1 дараҷа хунук омадани ҳарорати ҳаво дар як қатор ноҳияҳои ҷумҳурӣ пешгӯӣ карда мешавад ва эҳтимолияти боридани барфҳои пай дар пай эҳтимолияти дар моҳи феврал дорад. бархе мегӯянд ки тағйири иқлими ҷаҳонӣ ба нармшавии ҳаво дар фазли зимистон дар Тоҷикистон сабаб шудааст. ба таври мисол 3 январи соли гузашта дар минтақаи майхӯраи шимоли шаҳри Душанбе қабати барф аз 1 метр боло буд, аммо то ба имрӯз дар ин минтақа танҳо 37 сантиметр барф боридааст. ба гуфтаи масъулони маркази яхшиносии Тоҷикистон, наборидани барфи зиёд ва набудани сардиҳо боис мешавад ки захираҳои обии кишвар ки манбаи асосияш пиряхҳо мебошанд кам шавад. камшавии яхбандӣ яъне ки камшавии майдон ва ҳаҷми пиряхҳо ба назар мерасад. ҳангоми болоравии ҳарорати ҳаво миқдори обҳои ҷоришаванда аз пиряхҳо зиёд шуда, дар натиҷа суръати ҳаракати пиряхҳо зиёд мешавад. пиряхҳо чун аз сабаби боришоти хеле зиёд захирашон хеле зиёд мешавад, аз ҳисоби боришоти зиёд, аз ҳисоби баландшавии ҳарорат пиряхҳо об мешаванд, захираи обӣ ҳам кам мешавад. бар тибқи маълумоти расмӣ дар 40 соли ахир беш аз 14 000 пияхҳои Тоҷикистон ҳудуди 1 000 яхчоли табиии он комилан аз байн рафтааст. 60% захираҳои оби минтақаи Осиёи марказӣ дар Тоҷикистон аз пиряхҳо ташаккул меёбанд. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе.
و غفور کریمов таблакнавози шинохтаи тоҷик рӯзи 4 декабр дар синни 80-солагӣ дар шаҳри Кӯлоб даргузашт. ин ҳунарманд дар миёни мардум бо номи ғафури таблак маъруф буд. ғафур каримов дар қасри фарҳанги шаҳри Кӯлоб кор мекард ва ҳамзамон дар коллеҷи санъати ин шаҳр дарс медод. ва ахбори бештар аз ино дар сомонаи озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, одноклассник ва твиттер пайдо кунед. ташаккур ки имрӯз низ ҳамроҳи мо будед ва то барномаи фардо худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.